ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд он мошинои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад шумо метавонед ки сурат маълумота дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошин рӯй кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навори мошинҳои фурӯшӣ. Хоб, ҳастад Toyota Camry 2 бо нархи арзон, ҳастад Toyota Camry 3 сешам ҳастад бо нархи арзон, ҳастад Daewoo Nexi, Hyundai Starex, Tangeni фурӯшӣ, Hyundai Porter, Toyota Fielder, Opel Hatchback, Mercedes-ҳои сечка, Opel-ҳои Sedan, Opel-ҳои Caravan, Opel-ҳои Vectra бо нархи 2500 сомон ва ҳастад Caravan-и 10000 сомон. Азиз, ҳастад трактори фурӯшӣ, Toyota Corolla, Hyundai Sonata ва мошинои советска, мошинаи аз территорияи Россия ҳастад бо нархҳои арзон қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Ва курси имзо бошад 120 сомону 60 дирҳам. Маромад навор асар мекунем, метавонем ки тамошо кунем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон, Hyundai Sonata Srochna. соли бори 2011 сол ҳастад ки сӯзишвориш бензина, моториш 2 азиз, коробкаш автомата, сайзтани мошин бадрон беҳтарин. Мошина мегад хумо мегад ба қариб мегад нав хардаги аст, мошин мегад вообще гаштаги аст. Мошина хушоб қимат гирифтиян, ай душанбе, ай ми кадом мақсад дӯстон азиз, ҷо мошин мегад беҳад тоза бадак, мошин хеле мақсад гаштагӣ нест. дӯстони азиз, мошин ҳама чизаш кор мекунад, ҳама ҷош мегад гарантия, 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия гузарондагӣ аст, диска балнош, пачка, кондитсионер, дӯстони азиз, фарош, ҳама чиз дӯстони азиз кор мекунад. Бениҳоят мегад мошинчаи хуб. Хадавоиш мегад полни пеши ақим мегад, ҳамаш кардаги аст. Тоқа суми холя мегад, алиш балиш мешавад ва дӯстони азиз, мотору коробкаш мегад гарантия. нархи мошина мегад 85000 мегем, бо муомилаи савдои хуб мегад мекунем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Кулуб. ай мошина мегад навхо мегад ба қариб мегад ай таи навети душанбе, ай гуҷо мегад қиматтар мегад харида мегад, ҳозир ки сундакош даем мошина фурӯш дамондиян. нархи мошин 85000 сомон бо муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, якумаш рақамҳои дастии тоҷикистони 87 рақамҳошон кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Россия, инаш CC нашда WhatsApp дорад. дӯстони азиз, мошина мегад ҳамаҷошда мегад гарантия мегад, омода мегад бо дили пур мошина ай пеш бинем. маромад ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ аз рақамҳои пуранда занг зада, ҳамаша аниқада гирем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузифи хетчбек. соли бори 1694 ҳастад ки ранги 97-98 кардагиан. дӯстони азиз, 94-ми тоза, сӯзишвориш газ, бензина, мотори 6 литра, коробка механика, сайзтани мошин мегад чотка омода. дӯстони азиз, ай пеш мегад бинем. моториш мегад дӯстони азиз 1.6 модули ай Astra мегад, яъне задагӣ аст. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳои солонаш мегад нав кардаги аст, нав як 20-25 пеш мегад кардаги астем. утулам дӯстон надорад ва инчунин танировкам 7 моҳи дига дорад. мошин мегад тозак, балнош мегад 80%, дӯстони азиз, хадавоиш нав мегад кардагӣ. бензин дӯстони азиз, плюс газшам кор мекунад. светаш хеле кабуча. нархи мошина мегад 33000 мегам, нархи арзон мондаги аст, бо ҳамира муомилаи хуб дӯстони азиз дошта. 33000 сомон бо муомилаи хуб дошта. салон бениҳоят тоза, тарфи дӯстони азиз, чуқолакҳои фасло задагӣ бо хеле сиптавероша, хеле махсус заводскари чия солои навша мондаги аст, хеле ҳаргуна светноя. дӯстони азиз, нархи мошин 33000 сомон, инчунин ҳам танировка, ҳам ҳуҷҷат солона дорад. 33000 сомон. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Норак. дӯстони азиз, ин ҳами рақамҳо мегафон шуд, рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. шахсоне ки мехарин маромад занг занем, маълумоти пурраша аз худа шокир. мато як шаши модули ай Astra мегад Srochna фурӯшӣ, маромад занг занем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-Class сечка. соли бори 1695, сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1.8 литра, коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дӯстони азиз, балнош мегад 80%, аккумуляториш нав часпондагӣ, коробка мотор дӯстони азиз сода мегад, ҳуҷҷатош мегад солона мегад кардагӣ ҳаст. балнош, пачка, краска дӯстони азиз, як ҷои бамперош мегад пешош камтар кор дорад, дигар ҷош соза. дӯстони азиз, мошин хеле ки як дастгирча ва Srochna фурӯхта мешавад. нархи мошин 42000 сомон бо муомилаи хуб дорад.
ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Масчоҳ. дӯстони азиз, ноҳияи Масчоҳда 42,000 сом муомилаи хуб доштаем. марҳамат, рақамҳо шумодаи рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапро шахсоне ки мехарем марҳамат занг занем, маълумотои пурраша гирем. мошинча мошинчаи тоза баъд нест, хали шлаққо дӯстони азиз, мошинчада хела меҳнат кардагианд. ягон савол дошта бошед, ягон маълумотои иловагӣ аз рақамҳои поёмда занг зад аниқада гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra фастаи дӯстон ки дар кузифи седан соли бори 1996 сӯизфориш бензин, мотори 1.6 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз бензинаш мақсад ки кор мекард, бензинай, мотори 1.6 модула, коробка механика, ҳуҷҷатҳои солона дорад. мошин ба онлош мекард, нав задагӣ ҳар чорош, хадавоишам мекард, нав алиш кардагӣ ҳастае. хоб тоқа суми хола задни камера то ҳамаш кор мекард. мошин дар душанбе мегӯяд бисёртар гаштагӣ аст. айни ҳол мегӯяд мошин қарор дорад дар шаҳраки Леваканди, шаҳри Бухта, дӯстон, яъне ки Сарбанда. нархи мошин 40,000 сомон, боз камтар муомила мешавад. мошин дар Леваканди, шаҳри дӯстони азиз, ноҳияи Сарбанди, шаҳри Левакан, узира ном. дута рақамҳошон ҳардушон дӯстонат кор мекунанд, ҳардушон WhatsApp доранд. шахсоне ки мехарем занг занем, маълумоти пурра аниқша аз худашон гирем. ва одамое ки мошинои фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира, ягон техникаву компания, ягон маҳсулот дорем барои реклама кардан, марҳамат сурат маълумотро дар рақамҳои болобдаи 812 20 реклама мекунем. хоҳиш ки лайкҳо разед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, Toyota Fielder, соли бори 2008 сол. сӯизфориш бензин, газ, мотор 1.5 литр, коробка автомат, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, нашод ҳуҷҷатҳои мошин ягон чӣ гуфтагӣ нест, хахтон аниқ мекунем. мошина хай ба онлош мақсад миёна аст, нем хеле свето. мошин нархаш 73,000 сомон аст, боз муомила дорад. дӯстони азиз, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ 73,000 сомон мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, бо арзон муомила мешавад. шахсоне ки дар кор ҳастанд, маъқул аст, рақамҳо шумодаги аст, мегафон занг занем, маълумотои пурраша гирем. дӯстони азиз, касе мошин, хона, замин дорад барои реклама кардан, дар рақамҳои мо рӯй кунад, мо реклама фурӯшда албатта мегузорем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, Toyota Camry C, соли бори 2012 сол аст, ки сӯизфориш бензин, мотори 2.5 литра, коробка автомата, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошини Camry C Дубайка, мошин транзит, яксола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия гузаронаги аст. хоб хай Дубаи С, дӯстони азиз, нархи мошин 90,000 сомонӣ, нархи ахираш бе савдо. ҳамихел соҳибшон қайд карданд. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин синяки фақат номер мегирен. мошин Camry C Дубай, соли 2012 сол, бензин 2.5 кати. хоб дӯстон азиз, илтимос мекунам ки беҳуда занг назанем, одамои бекор ғам накунанд, фақат канг кардан харидор алиш умуман мегӯяд намешавад. дӯстони азиз, ғам накунем. ва дӯстони азиз, мақсад ки бисёр арзон ҳам мешавад, мегӯяд арзон мекунем, мегӯяд ки камтарак, мақсад кам арзон мешавад. марҳамат, дигар маълумотро худтон гирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, Daewoo Nexi, соли бори 2016 аст, ки сӯизфориш газ, бензин, мотори 1.6 литра, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мега утул надорад, документош буд шудагӣ. нархи мошин 8500 сомон, боз муомила мега дорад. мошин мега нахаридор мега, ҳамаҷош мега кор мекунад, газ, бензин, дӯстони азиз, печкаш кор мекунад, магнитофон, дӯстони азиз, билетои телевизор, мотор, сатҳои мошинча, дискаписка ба олмошам соз ва краскашам бад хай ҷош дора кор фора мекунад, фора чӣ. нархи мошина мегӯяд 80,000 сомон мегӯем, бо арзон муомила мекунад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. шахсоне ки мехаред, дар рақамҳои поёмда занг занем, маълумотро гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, Hyundai Starex, соли бори 2001 сол. дӯстон аз мошинча мега нахадоаст, рошина фурӯшояд дар ҳолати беҳтарина мега соҳибшом. мошин сона аз ҳуҷҷатҳои солонаш ҳастай, утил дорад. хоб дӯстон аз мошин мега мақсад ки фақат газ метавонӣ мекард, баллонои пеш пачка, баллонои ақибаш 50%. нархи мошина мега 35,000 мегӯем, бо савдо мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахшда, 35,000 сомонӣ бо муомила савдо дорад. рақамҳои телефони соҳиб шумодаги аст. шахсоне ки мехаред, ягон маълумот хоҳем фаҳмида, дар ин рақамҳо занг занем, маълумотро гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, Тангени фурӯшӣ, чӣ хеле ки дар комментария бисёр хоҳишид. Танген, дӯстони азиз, Танген мегӯяд люкс.
соли бори 2007 сол дӯстони азиз мошин мега соли падроб мега телефонда мефаҳмонем мошин хай беруна кам-кам кор дорад. нархи мошина мега 16000 мегем бо савдо мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе 16000 сом муомилаи хуб мега дорад ҳамаи маълумотро мега тариқи телефон соҳибшона мехоҳед наистям марҳамат бо зангзани маълумотро гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз Hyundai Porter ҳастае ки инам мақсади хоҳиши шумо буд. Hyundai Porter соли бори 2002 сол ҳастае ки коробкаш механика сайсани мошин мега нахадаи мошин то заросага маълумоти мошин хела камае. нархи мошина мега 44000 мегем 44500 бо савдо муомила мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Hyundai Porter 1 2002 сол хоб намедонам дизел ай чизе дӯстони азиз 44500 савдо дошта балнош соз нархи документашам ягчи гуфтагӣ нестае. дӯстони азиз шахсоне ки мехаред рақамошо мондаги ҳастанд маҳрама занг занед маълумотошро аниқда гиред. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае Opel Astra F дар кузови хетчбек соли бори 6 1994 сӯзишвориш бензин газ мотор 1.6 литр коробка механика сайстани мошин мега нахадвай. дӯстони азиз документош мегӯяд ҳамааш ҳастад то моҳи ноябра мошинча мега нахадвай нарӯшка кор дорад агар хоҳед. нархи мошина мега 16000 мегем бо савдо муомила мекунем мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон 16000 дӯстони азиз муомила доштаем. рақамошон ҳаста билай шахсоне ки мехарем маҳрама занг занем. одамое ки мошинои фурӯшӣ дорен хона замин квартира ягон техникон компания ягон маълумот мақсад агар ягон чиз дорем барои фурӯшӣ ина дар рақамҳои болобда 2020 WhatsApp имо телеграм чизе ки ҳаста барои фурӯхтан суратро ки мо рекламада мемонем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи Mercedes-Benz C-Class Sechka соли бори 6 1995 сӯзишвориш газ бензин моториш 2 коробка автомат мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони аз мошин 4 электропакет задни камера монитор светои ямкали залатисти мошин транзит алиш намеша тоқа суми холи нашо документош ягон чи гуфтагӣ неста. нархи мошина мега 38000 мегем бо савдо муомила мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. дӯстони азиз нархи мошини 38000 сомон бо муомила доштаем. мақсад дискоя намедонам калпака мехоҳад дӯстони азиз мошинча хай беруна хе мақсад қоматаш соз хай бо рақамошо мондаги шахсоне ки мехарем маҳрама занг занед. мегзарем ба 14 трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ ҳастаи дӯстон ки трактори T40 срочна фурӯшӣ. дӯстони азиз солша нагуфтам трактор мега дар ҳолати хуби техникия мега нахадай фақат мегири кора сар мекунӣ. трактор мега 100% балнош навай. нархша мега 35000 мегем бо савдо муомила мекунем. трактор қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. дӯстони азиз вақти ман дӯстони азиз нархи трактора тоқа хича гуфтага аст бе ягон чизи дигар бо хайхтон маълумота мепурсен. дӯстони азиз тоқа суми холио мега 35000 сомон бо муомила доштаем. рақамошо мондаги аст мегафон шахсоне ки мехарем маҳрама занг занем. одамое ки дар навори мо мақсад мошини мақоитон трактор ягон чи дар коритон наёфта бошем дар комментария мо нависем мо дар видео оянда гуфтагӯи шуморо ҷудо карда ба шумо видео мекунем. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. дӯстон аз дата мошини фурӯшӣ ҳастае ки якта Opel Vectra бо нархи 2500 сомон якта дига каравани фурӯшӣ ҳардаша мақсад ки ози фурӯхта мешавад бо маълумотша мегем. Opel Astra F дар кузови караван дӯстони соли бори 6 1993 сӯзишвориш бензин мотор 1.6 литр коробкаш механика асраҷи задага дӯстони азиз коробкаш ай асраҷи мақсад часпондагия мошин мега созае. хоб дӯстони азиз мошина мега мотор коробкаш намега гарантия кузовной созае пӯшидагӣ надорад мега варид надорад як бари дарш мақсад ки як бар дарш дӯстони азиз мақсад кор дорад қатӣ чизаш кати берунаш кати мошин дӯстони камбудиш бо уҷрату утилизатсия надорад меки мошини зурая мегад мақсад ки чизаш зурая кузовш омада мегад бинин нархш мега 12000 сомон мега то 10000 сомон меша анхи ахираш мошин дар ноҳияи восе 12000 сомон то 10000 мегад метием дига айвай арзон намешад дӯстони азиз. рақамошо мондаги аст мегафон WhatsApp дорам дӯстони азиз. дӯстон аз бо як тага Vectra ҳастае ки нархаш 2500 сомон нархи ахирашае. мақсад мошин дӯстони азиз кузуфай барои одамое ки дар кӯбаша кузуфи холи мехоҳад фурӯхта мешавад фақат ки мотору балон надорад мошин мотору балон надорад кузуфи созае нархаш мега 2500 сомон нархи ахираш. и ҳардашон қарор доранд дар ноҳияи восе дӯстони азиз 2500 сомон 2500 Opel Vectra Opel Caravana дӯстони азиз
12000 сомон то 10000 мегад метием срошна ҳардушон фурӯшӣ ҳастай 2500 сомон иш ва яш мақсад ки 12000 сомон муомила дорад. Ҳардушон дар ноҳияи восиъ рақамҳошон мондагӣ ҳастанд, мегафон ва ватсапшон кор мекунанд. Шахсоне ки мехарем марама занг занед. Дӯстони азиз, ин буд давори ҳӯзаи мо то видеои оянда.